الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى این حلقه 92 از آموزش کلمة التوحید لا اله الا الله محمد رسول الله می باشد که معنیش نیست معبود برحق بجز الله و محمد صلی الله علیه و سلم بنده و رسول الله هستند. برادران و خواهران موحدم، ان شاء الله در این حلقه به شما یکچند مسائل مهمی که تعلق به شرط صحت هفتم لا اله الا الله الانقیاد دارد بیان می نماییم. اولین موضوع این است که عمل این داخل انقیاد است. ما از اول بیان شرط هفتم صحت لا اله الا الله الانقیاد یکچند مراتبه بیان نمودیم که عمل این انقیاد است، انقیاد این عمل است. بار دیگر تکرار میکنیم و سخنهای علما را کمی هم باشد ذکر میکنیم و میگوییم که انقیاد این عمل است و انقیاد هم قلبی هست و هم ظاهری هست و البته عمل این داخل انقیاد است. و علمای سلف، علمای متقدمین گفتند هر کسی که جنس عمل را ترک کند، یعنی انقیاد را ترک کند، کافر می شود. بارک الله فیکم. زیرا که عمل ظاهری از عبادات است، از عبادات یا که از فرائض یا که از مبانی اسلام، این جزء از توحید است و جزء ایمان است، یعنی رکن توحید و رکن ایمان است. پس زمانی که رکن نابود شود، اصل هم نابود می شود. وقتی که عمل نابود شد، توحید و اینچنین ایمان نابود می شود. پس هر کسی که جنس عمل را، عملی انقیاد را ترک بکند، این کافر است، خارج از ملت اسلام می شود و ایمانش نابود می شود. و این سخن خلافا بر مرجئه است. مرجئه این سخن را قبول نمیکنند. البته در نزد مرجئه عمل از ایمان نیست، عمل از توحید نیست. هر کسی که عمل را، جنس عمل را، عمل را کاملا ترک کند هم کافر نمیشد، که البته این سخن سخنی باطل است. بارک الله فیکم. پس علمای اهل اسلام اولا نقل میکنیم خلال رحمه الله در کتابشون ذکر میکنند، احکام المرتدین ذکر میکنند، یا که در سننشون هم ذکر میکنند، از حمیدی میگویند که حمیدی گفت که به من خبر داده شد و اخبرت ان قوما یقولون ان من اقر بالصلاة والزكاة والصوم والحج ولم يفعل من ذلك شيئا حتى يموت او يصلي مسند ظهره مستدبر القبلة حتى يموت هو مؤمن ما لم يكن جاهدا اذا كان يقر بالفروز، فقلت هذا الكفر بالله الصراح والخلاف وخلاف كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وفعل المسلمين. والبته دلیل رو ذکر میکند وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دین القیمه. معنای سخن همین است که حمیدی رحمه الله میگند که به من خبر دادند که یک قوم میگفتند. حمیدی میگند که به من خبر اومد که یک قوم میگفتند، یعنی مرجئه میگفتند که هر کسی که نماز رو اقرار کند، زکات رو اقرار کند، روزه رو اقرار کند، حج رو اقرار کند، اما یگان چیزی از این عملها رو انجام ندهد. نماز خواندن رو میگد که فرض است، زکات دادن فرض است، روزه داشتن فرض است، حج کردن فرض است، این امر الله است، شریعت اسلام است، من قبول میکنم، میگفته است، اما یگان عملی رو از این گفته ها رو انجام نمیداد است، فقط قبول میکرد است. ولم یفعل من ذلك شیئا، از این چیزهای نامبر شده یگان چیزی رو عمل نمیکرد است تا روز مردنش. یا که نماز رو به میگوند پشتش رو گردانیده به قبله نماز میخوند است، یعنی میدوند که قبله در همینجا است، میدوند که قبله در همینجا است، لیکن پشتش رو گردانیده نماز میخوند است تا روز مردهش. و همینها رو گفتند Мурҷиаҳо муъмин гуфтааст. Як гурӯҳ қавм мегуфтанд, ки ҳамин чунин инсонҳоям муъмин аст, яъне касе ки фарз буданро донад, гӯяд ки ман иқрор мекунам, бигӯяд, аммо амал накунад ҳам, мурҷиаҳо мегуфтанд, ки ҳамин муъмин аст. Ма лам якун ҷаҳидан, дар ҳолате ки ҷаҳд накунад, дар ҳолате ки рад накунад, замоне ки фарзҳоро иқрор кунад, гӯяд ки ин шариати Аллоҳ аст ва рад накунад, ҳамин муъмин аст гуфтааст. Ин сухани ки? Сухани мурҷиа ҳаст ва сухани мурҷиаро Ҳумайдӣ нақл мекунад. Мегӯянд, ки ин сухани, яъне ки ба ман хабар дода шуд, ки мурҷиа ин гапро мегуфтанд. Аммо мегӯянд, аҳли суннат валҷамоат мегӯянд, ки فقلت هذا الكفر بالله الصراح, ин куфр ба Аллоҳи сароҳ аст. Бубинед, дар ин ҷо куфр гуфта киро мегӯянд? Торикуламалро ё ки касе ки гуфтааст, ки торикуламал мусалмон аст? Куфре ки Ҳумайдӣ гуфтанд, нисбати касест, ки торикуламалро мусалмон медонад. Яъне ҳар касе ки ақида дорад ва мегӯяд, ки инсоне ки шариатро иқрор мекунад, тамоми амалро тарк кунад ҳам мусалмон бигӯяд, ҳамин инсони ҳамин суханро гуфта, куфри сароҳ ба воқеъ шудааст ва ин суханаш хилофи китоби Аллоҳ ва суннати Расулаллоҳ ва феъли муслимин аст. Зеро ки Аллоҳ гуфт: «Ман шуморо амр накардам, магарам ин ки ба ман маро ибодат кунед холисона, муваҳҳид, ягона ва тамоми ҳукмаш ҳукм аз ман аст, аз ман бошад. حنفاء يقيموا الصلاة, аз ширк дур, намоз хонед, закот бидиҳед ва анамин дини қайим аст». Субҳаналлоҳ! Пас ин далолат мекунад, ки Ҳумайдӣ раҳимаҳуллоҳ мегӯянд, ҳар касе ки тарккунандаи амалро мусалмон донад, худаш ба куфр воқеъ шудааст. Ва инчунин Халлол дар сунанашон аз имом Аҳмад ибни Ҳанбал раҳимаҳуллоҳ ривоят мекунанд, ки мегӯянд: من قال هذا الكلام السابق الذي ذكر الحميدي فقد كفر بالله ورد على الله أمره وعلى الرسول ما جاء به. یعنی имом Аҳмад ибни Ҳанбал ҳам мегӯянд, ки ҳар касе ки бигӯяд, ки намоз фарз аст, закот фарз аст, рӯза фарз аст, ҳаҷ фарз аст, бигӯяд, иқрор кунаду аммо ҳамин фарзҳоро амал накунад, анҷом надиҳад ва ҳамин инсонро каси дигар мусалмон донад, яъне як инсон ягон амалро анҷом намедиҳад, чӣ хеле ки имрӯз дар Тоҷикистон бисёранд, ки ягон амалро анҷом намедиҳанд, аммо мегӯянд, ки бале, намоз аз ҷониби Аллоҳ аст, рӯза ҳам ҳақ аст, аз ҷониби Аллоҳ аст, мегӯянду аммо амал намекунанд. Агар як мусалмони дигар ҳамин мусалмонро, ҳамин инсонро мусалмон донад, амалнакунандаро мусалмон донад, ба сабаби ин ки мегӯяд, ин иқрор карда истодааст, то рӯзе ки ҷаҳд накунад, рад накунад, ин мусалмон бигӯяд, худаш ба таҳқиқ кофир ба Аллоҳ шудааст ва рад ба дин, радди Аллоҳ кардааст ва радди амри Аллоҳ ва амри Расулаллоҳ ва ҳар чизе ки Аллоҳ кардааст, аз ҷониби Аллоҳ омадааст, рад кардааст. Субҳаналлоҳ! Дар ин ҷо бибинед, ки шайх Халлал, яке аз уламои мутақаддимин, аз имом Аҳмад ибни Ҳанбал раҳимаҳуллоҳ зикр мекунанд, ки имом Аҳмад ибни Ҳанбал такфир карда истоданд ҳамун мусалмоне ки тарккунандаи амалро такфир накунад. Субҳаналлоҳ! Ин сухан далолат мекунад, ки ҳар касе ки амалро комилан тарк кард ё усули дин, амалҳое ба монанди намоз, закотро тарк кард, ин кофир аст. Ва ҳар касе ки амалро комилан тарк кард, аммо иқрор кард, ки ҳамин амал аз шариат аст, иқрор кард, ки намоз фарз аст, рӯза фарз аст, закот фарз аст, иқрор кард, аммо амал накард, ҷаҳдам накард, яъне рад накард, шариатро рад накард, шариатро дурӯғ нашуморид, ҳаромро ҳалол нагуфт, гуфт ки ман иқрор мекунам, аммо ягон амале накард, ҳар дигар мусалмоне ки ҳамин инсонро мусалмон медонад, уламо инро ҳам такфир кардаанд. Яъне масъала масъалаи бениҳоят хатарнок ва вазмин аст. Ман дар ин масъала бо ҳамин ду қавл, бо ҳамин сухани Ҳумайдӣ ва сухани Аҳмад ибни Ҳанбал раҳимауллоҳ, ки имом Халлол ривоят мекунанд, суханро ба поён мерасонам ва ба дигар масъала дохил мешавем. Ва иншо Аллоҳ, баъд аз ин ки ла илаҳа иллаллоҳро шарҳашро ба поён расонидем, ин масъаларо, ки амал ин аз имон аст ва тарки амал куфр аст, як се чор ё чор панҷ ҳалқа мекунем ва ба шумо баён мекунем. Лекин ҳоло ба шумо баён гашт, ки инқиёд ин худ амал аст ва инқиёд дохил ба амал аст. بارك الله فيكم. Пас аз ин фаҳмида мешавад, ки амал ин инқиёд аст, чаро ки мурҷиаҳо ҳамин инқиёд ҳам маънияшро ғалат баён мекунанд, маънияи ҳамин инқиёдро ҳам ғалат ва хато баён кардаанд, то ки мардум, субҳаналлоҳ, гумроҳ шавад, то ки мардум дар ҳамин масъала ҳам гумроҳ шавад. Пас Амал ин дохили инқиёд аст. Тамоми намуди амалҳое ки ибодат карда мешавад, тамоми амалҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар динаш ба мо шариат қарор додааст ва расулаш шариат қарор додааст, аз амр, аз наҳй ва аз тамоми чизҳое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба мо қарор додааст. Ва ибодат маъруф аст, ибодати амалия ҳаст, дохилӣ, ибодати амалии хориҷӣ, берунӣ, зоҳирӣ, инқиёд ва инчунин дигар аз намуди ибодатҳо. Масалан, ибодати дарунӣ аз масалан инқиёд аст, таваккал аст, тасдиқ аст, хавф аст, назр аст, риҷо аст, ин муҳаббат аст. Ин ҳама ибодатҳое ки дохилӣ ҳаст ва ин ҳам инқиёд аст, инқиёди дохилӣ. Ва ибодатҳои хориҷӣ, берунӣ, зоҳирӣ, ба монанди хондани намоз, закот додан, рӯзаву ҳаҷ, саҷдаву рукӯъ, ғайру ғайра, дигар ибодатҳое ки ҳамааш ибодатҳои хориҷӣ аст. Баракаллоҳу фикум. Берин аст. Пас баракаллоҳу фикум. Шайхулислом ибн Таймия раҳимаҳуллоҳ мегӯянд ки وهذا الانقياد والاستسلام هو نوع من الإرادات الفعل. Бояд бидонед ки анамин инқиёд ва истислом, таслим шудан ба шариат, ин навъе аз иродаи амал аст. ولا يكون مؤمنا إلا بمجموع الأمرين التصديق والانقياد. Инсон муъмин намешавад то замоне ки ду чиз якҷо ҷамъ шавад, тасдиқ ва инқиёд. Шариатро тасдиқ кунед, қабул бикунед ва инқиёд бикунед, амал бикунед. Яъне ҳар касе ки тасдиқ бикунад, шариатро тасдиқ бикунад, қабул кунад, ҳамаи гуфтаҳои Аллоҳро тасдиқ кунад, қабул кунад, ҳамаи фарзро қабул кунад ки фарз аст, ҳаҷ фарз аст, рӯза фарз аст, закот фарз аст, намоз фарз аст, ҳиҷоб фарз аст ва ғайру залик, ҳаромҳоро ҳаром гӯяд, ҳалолҳоро ҳалол гӯяд, аммо инқиёд накунад, амал накунад, ин исломаш саҳеҳ аст ё нест? Саҳеҳ нест ва ин албатта кофир аст. Шайхулислом Таймия ҳаминро мегӯянд: ولا يكون مؤمنا, ва муъмин намешавад إلا بمجموع الأمرين, то ҳамун замоне ки ҳардуш тасдиқ шавад. Мунофиқон чаро динашон қабул нашуд? Чаро ки вайҳои аз ҳамин ду чиз якеашро карданд. Чиашро? Амали зоҳириро. Зоҳиран амал карданд, аммо ботинан тасдиқ ва қабул накарданд. Ё ки тасдиқ карданд, баъзе аз мусалмонҳо тасдиқ карданд ба қалб, гуфтанд дин фақат дар қалб аст, аммо амал накарданд, ки ҳар дуяш носаҳеҳу нодуруст аст. فمن ترك الانقياد كان مستكبرا فصار من الكافرين وإن كان مصدقا. Шайхулислом Таймия мегӯянд ки ҳар касе ки инқиёдро тарк кунад, амалро тарк кунад, ин аз ҷумлаи мутакаббирону мустакбирон аст. Пас ба ҳамин сабаби таркаш чӣ мешавад? Аз ҷумлаи кофирон мешавад, гарчанде ки шариатро тасдиқ кунад. Ва ин сухани мо ба тоҷикҳо дахл дорад. Ба мардуми Тоҷикистон мо насиҳат мекунем ки сухани дили ман пок астро тарк кунанд, чаро ки аксари мусалмонҳое ки дар Тоҷикистон худашонро мусалмон мегӯянд, мегӯянд ки дили ман пок аст, дил хуб бошад шуд, дил пок бошад шуд, ин амали беринӣ ин қадар муҳим нест, мо ҳам ла илаҳа иллаллоҳ мегӯем. Яъне ҷаҳмӣ шуданд. Мо ба онҳо насиҳат мекунем ва мегӯем ки ин кофӣ нест. Амал вақте ки инсон тамоман накард, ин инсон исломаш қабул нест, кофир мегардад. Баракаллоҳу фикум. Пас ин буд масъалаи яке аз муҳимтарин масъала. Масъалаи дуввум, уламо мегӯянд علاقة الانقياد بالرضا. Ҳамун инқиёд ба ризо чӣ алоқа дорад? Мо дар ҳалқаи гузашта гуфтем ки инқиёд бояд ба болои бар асоси муҳаббат, ридо ва рағбат пайдо шуда бошад. Ҳар амал анҷомдиҳие ки дар вай ризо нест, дар вай рағбат нест, дар вай муҳаббат нест, ин амале ки анҷом дода мешавад қабул нест. Чаро ки мунофиқин анҷом медоданд. Мунофиқин маҷбуран амалро бемуҳаббат, беризогият, берағбат анҷом медоданд. Аммо аҳли суннат вал ҷамоат мегӯянд ки ино шурути қабули амал аст. Пас ҳамун инқиёд ба ризо чӣ алоқа дорад? Уламо мегӯянд الرضا, ридо, розӣ шудан ба шариат, ба аҳкоми Аллоҳ ва динаш ва шариаташ, ин аз чизҳои лозимӣ ва зарурии инқиёд аст ки бояд ҳамеша бо ҳамроҳии инқиёд биёяд. Агар ризо бо ҳамроҳии инқиёд наояд, инқиёд дуруст намешавад. Ва ризо инчунин яке аз маъниҳои инқиёд аст. Яке аз маънии инқиёд, ки албатта инқиёд маънии зиёд дорад, ин чи аст? Ридо ҳаст. Пас ҳар касе ки аз дин розӣ намешавад, ба тавҳид розӣ нест, аз тавҳид розӣ нест, аз ягонагии Аллоҳ парастиданаш розӣ нест, ин инсонро инсони мунқод гуфта намешавад. Мунқод яъне инқиёд анҷомдиҳанда гуфта намешавад. Имрӯз мо мебинем инчунин инсонро ё намебинем? Мебинем. Имрӯз инсонҳое ҳастанд ки аз шариати Аллоҳ норозианд, аз ҳиҷоб норозианд. Мегӯянд, ки ҳиҷоб ин моли мо нест, моли дигарон аст. Мехоҳанд, ки ҳама кушоду урён бошад. Аз ҳиҷоб норозиянд, аз дини Аллоҳ норозиянд. Чӣ гуна? На куллан, на, балки ҷузъан баъзе чизҳоро дӯст надоранд. Масалан, дарра задани зинокор, раҷму сангсор кардани зинокоре, ки муҳсин буд, ё ки ба қатл расонидан дар ҳолати қисос, ё ки буридани дасти дуз, ё ки ҳаром кардани рибо, ё ки ҳаром кардани шароб ва ғайра, ки бисёр инсонҳо мегӯянд, ки мо мусалмонем, аммо ҳамин чизҳоро қабул надоранд. Инҳо мусалмон нестанд, инҳо муртаддон ҳастанд. Барои он ки ҳар касе ки шариатро қабул мекард, бояд 100% қабул кунад. Вақте ки қабул накард, агар як ҳукми Аллоҳро қабул накунад, ризо набошад, ин кофир аст, муртад аст. Аммо афсӯс, ки имрӯз бисёр инсонҳо мебинем, ки мегӯянд, ки мо шариатро қабул мекунем, аммо дуруст қабул карданд, қабул карданд, ки ҳамин аз ҷониби Аллоҳ аст, ҳиҷоб аз ҷониби Аллоҳ аст, аммо ризо неянд, ба ҳамин ҳукми Аллоҳ розӣ неянд. Пас ин далолат мекард, ки инҳо инқиёд надоранд. Вақте ки инқиёд надоранд, шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ ҳафтумаш нобуд шуд, ла илаҳа иллаллоҳ носаҳеҳ шуд, кофир шуданд. Яъне масъала масъалаи бениҳоят бениҳоят бузург аст. Эй хоҳарам ва бародари муваҳҳидам, ману шумо бояд аз тамоми ҳукми илоҳӣ, аз тамоми ҳукми Аллоҳу расулаш ва аз комили шариаташ, аз нол то охираш, аз аввал то охир розӣ бояд бошем ва хурсанд аз ин шариати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала бошем. Ва баъзе мурҷиаҳо тамоми шариати Аллоҳро дӯст медоранд, аммо вақте ки калимаи алҷиҳад баромад, баданашон меларзад ва аз ин калима норозиянд ва ин ҳукмро қабул надоранд. Ва албатта ин ҳам инқиёдро нобуд мекунад. Агар қабул дошта бошандам, як вақт агар қабул накунанд, ин мунофиқӣ аст. Пас ҳар касе ки розӣ набошад, аммо баъд аз розӣ набудан ҳам амал кунад, амал мекунад, худашро зоҳиран нишон медиҳад, инқиёдро амал мекунад, аммо розӣ ба эътиқодаш нест, пас ин инсон аз ҷумлаи мунофиқин аст, аммо аз ҷумлаи инсонҳои инқиёдкунанда ва истисломи ҳақиқӣ карда нест. Чаро ки инқиёд ин дохил мешавад ба ризо ва ризо дохил мешавад ба инқиёд. Пас розӣ шудан ба як чиз ба мо зарур мешуморад, ки мо ҳамин чизро амал кунем. Вақте ки ба шариат розӣ шудем, мо бояд амал кунем. Чӣ гуна мешавад, ки мо мегӯем, мо ба шариат розием, шариатро тасдиқ кардем, шариатро қабул кардем, баъд аз ин юнбош ягон амале нест? Ин далолат мекард, ки инсонҳо қабул накарданд. Субҳаналлоҳ. Пас баракаллоҳу фикум, ҳар касе ки ризо ба шариати Аллоҳ нашавад, ин гумроҳ аст ва инқиёдаш нобуд шудааст. Ва замоне ки ризо вуҷуд надорад, инқиёд ҳам саҳеҳ нест. Албатта дар ин масъала уламо ҳадисро меоранд, ҳадиси саҳеҳ аст, ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯянд: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم أو ربا ومحمدا رسولا وبالإسلام دينا. طعم ایمان رو میچشد، لذت و کیفیت و مزه ایمان رو میچشد هر کسی که راضی شده باشد بر اینکه الله ربش هست و راضی شده باشد بر اینکه همین دین اسلام دینش است و راضی شده باشد بر اینکه محمد صلی الله علیه و سلم رسولش است. شاید به شما عجایب نماید، لیکن این امر بینایت بزرگ است. هر کسی که 100% راضی شد، پس این عمل را 100% انجام میدهد. بارک الله فیکم. و هر کسی که راضی به محمد صلی الله علیه و سلم، اولا میگم هر کسی که راضی به الله شد، توحیدش رو به جا میآورد. نمیتوانیم رافضه رو، مثلا صوفی رو ما بگوییم که اینها به الله راضی شدند. راضی نشدند، برای که توحید الله را قبول نکردند. کسی که راضی شد باید توحید رو حقیقتا به جا بیارد. بعد از این هر کسی که راضی به محمد صلی الله علیه و سلم شد، باید سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو 100% به جا بیارد. اهل بدعت به اونها سوال میدهیم و میگوییم که آیا شما در حقیقت به محمد صلی الله علیه و سلم راضی هستید؟ اگر ها، Мегӯем, ки ин ҳадисҳои саҳеҳро ба шумо медиҳем, чаро рафъулядайн надоред? Чаро намозатон мисли Расулаллоҳ нест? Чаро зикратон мисли Расулаллоҳ нест? Чаро тавҳидатон мисли Расулаллоҳ нест? Чаро ибодататон мисли Расулаллоҳ нест? Агар ба Расулаллоҳ розӣ шуда бошед, мисли Расулаллоҳ бикунед. Аммо амали инҳо, лисони мақоли инҳо нишон медиҳад, ки розӣ нашуданд. Ва розӣ шудан бар дин, комили дин, ба қазовати дин, ба тамоми муҳаррам кардаҳое, ки Аллоҳ дар ин динаш ҳаром кардааст, ва ба тамоми ҳалоле, ки Аллоҳ ҳалол кардааст, розӣ шудан ба тамоми амри Аллоҳ ва наҳйи Аллоҳ, ҳамин дин аст. Барак Аллоҳу фикум. Пас, барак Аллоҳу фикум, имрӯз бисёре касоне ҳастанд, ки саркашӣ аз дини Аллоҳ мекунанд, ризо ба дини Аллоҳ нестанд, баъзе аз аҳкоми илоҳи Аллоҳро рад мекунанд ва боз худро муъмин медонанд. Албатта, ин номумкин аст ва ин маҳол аст. Шайхулислом Таймия дар як байтҳое мегӯянд: تعصي الإله وأنت تزعم حبه، هذا محال في القياس شنيع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. Аллоҳро гуноҳ мекунӣ, Аллоҳро аҳкомашро рад кардӣ, розӣ нашудӣ, боз иддао мекунӣ, ки ту Аллоҳро дӯст дорӣ. Бо ту даъво мекунӣ, ки Аллоҳро дӯст медорӣ, муҳаббат нисбати Аллоҳ дорӣ. Ин номумкин аст, чаро ки ҳар касе, ки Аллоҳро дӯст медорад, ба тамоми аҳкоми Аллоҳ розӣ аст ва амалро анҷом медиҳад. Чӣ гуна мешавад, ки инсон ман Аллоҳро дӯст медорам, қалбам пок аст, ман итоат мекунам гӯяд ва баъд аз ин Аллоҳ субҳанаҳу ва таала аҳкомашро рад бикунед? Пас, барак Аллоҳу фикум, масъалаи дигаре, ки ҳаст, ин аст, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таала ҳамаи он расулонеро, ки фиристод, ба хотири ин фиристод, ки мардумро даъват бикунанд ба амал, ҳам амали қалбӣ, эътиқодӣ ва ҳам амали зоҳирӣ. Яъне, ба ибораи дигар агар бигӯем, Аллоҳ субҳанаҳу ва таала тамоми расулонаш ва анбиёро ба ин дунё фиристод, то ки амалро таҳқиқ бикунанд, то ки муъминон ва мардуме, ки дар рӯи замин ҳастанд, амалро таҳқиқ бикунанд, яъне амалро анҷом бидиҳанд. Ба ин далолат мекунад, аввалан, асл алкитаб, Қуръон, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таала дар сураи Нисо, ояти 64 мегӯяд: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. Мо ягон расулеро нафиристодем, то ки ба вай итоат карда шавад, то ки ба вай мардум итоат бикунанд ба изни Аллоҳ. Бародарон ва хоҳарони муваҳҳидам, маънои итоат чист? Итоат яъне тамоми гуфтаҳои як расулро ва як набиро анҷом додан. Расулон ҳамаашон ба амал даъват мекарданд, амал кардан ба Аллоҳ, амали некӣ, ки асли амали некӣ тавҳид аст ва ибодати Аллоҳ субҳана ва таала аст. Ва дар сураи Ҳашр, ояти 7, Аллоҳ субҳана ва таала мегӯяд: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ҳар он чизе, ки расул Муҳаммад صلى الله وسلم барои шумо овардааст, додааст, бигиред. Расулаллоҳ ба мо чӣ оварданд? Амали зоҳирӣ оварданд ё наоварданд? Паёмбар с салам ба болои минбар баромаданд ва гуфтанд: صلوا كما رأيتموني أصلي. Намозро бихонед, чӣ хеле ки маро мебинед, ки мехонам. Гуфтанд: аҳде, ки байни ману шумо, эй мардум, аст, намоз аст. Ҳар касе, ки намозро тарк мекунад, кофир аст. Гуфтанд: ҳар касе, ки намозро тарк мекунад, мушрик аст. Пас намоз хондан ин амал аст, амали зоҳирӣ аст. Пас намоз ин инқиёд аст. Пас намозро ки овард? Расулаллоҳ с салам аз ҷониби Аллоҳ оварданд, ба амри Аллоҳ. Инчунин Расулаллоҳ ба мо закот оварданд, Расулаллоҳ ба мо эътикоф нишастан анҷом доданд ва ҳаҷ карданд, умра карданд. Пас Расулаллоҳ ҳама ин чизро оварда бошанд, мо бояд бигирем ва амал кунем мисли Расулаллоҳ. Пас далолат мекард, ки амал, инқиёд ин чи аст? Ин амалест, ки Расулаллоҳ ба мо оварданд. Инқиёд ин як чизест, ки Расулаллоҳ ба мо оварданду амр карданд ва ба ҳамин хотир омаданд. Ва инчунин ҳар он чизе, ки Расулаллоҳ наҳй карданд, аз он боз истед. Ва бузургтарин наҳйе, ки аз шариат омадааст, ин ширк аст. Аввалин чизе, ки мо бояд бистем, ширку куфр ва баъд аз ин оҳиста оҳиста гумроҳию ин дига бидъату хурофотро тарк мекунем. Ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таала дар сураи Нур, ояти 54 мегӯяд: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Эй Муҳаммад صلى الله وسلم, бигӯ ба умматат ё ки ба тамоми мардум: Аллоҳро итоат бикунед ва Расулаллоҳро итоат бикунед. Итоати Аллоҳ анҷом додани тамоми амри Аллоҳ ва тарк кардани тамоми наҳйҳою боздоштаҳои Аллоҳ. Итоати Расулаллоҳ ҳам айнан ҳамин аст. Анҷом додани тамоми амрҳо ва суннатҳои Расулаллоҳ ва тарк кардани наҳйҳои Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ва дар сураи Аҳзоб ояти 36 Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: ва ма кана лимуъминин ва ла муъминатин иза қада Аллоҳу ва расулаҳу إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. این آیات آیات بینهایت پرمعنا و قوی است. و ما كان لمؤمن ولا مؤمنة، نه برای مؤمن و مؤمنه، مؤمنه زن، یعنی جایز نیست برای مؤمن و مؤمنه زن و ناممکن است برای مؤمن و مؤمنه زن که زمانی که الله و رسولش قضاوت بکند یک حکمی را، یک امری را، یک کاری را، ان یکون لهم الخیر، این که برای این مؤمن و مؤمنه زن اختیار وجود داشته باشد. معنای سخن ما عباره رو اگر دیگر بکنیم، سخنی که الله سبحانه و تعالی میگه این است که وقتی که الله و رسولش برای مؤمن و مؤمنه زن یک امر رو امر کرد، کنید یا نکنید، عمل انجام دهید یا ترک کنید، گفت برای مؤمن و مؤمنه زن ممکن نیست، جایز نیست، حرام است که اختیار بکند، کمی فکر کند که کنم یا نکنم، یا اختیار بکند. اجازت نیست که اختیار داشته باشید. شما اختیار ندارید. مؤمن و مؤمنه اختیار ندارد. امر الله و رسولش را حتما باید به وجود آورد، حتما باید عمل نماید. اختیار ندارد، خواهد انجام بدهد، خواهد انجام ندهد، این چنین نیست، باید انجام بدهد. و من یعصی الله و رسوله، هر کسی که الله و رسولش را معصیت بکند، سرکشی بکند، فقد ضل ضلالا بعیدا، به تحقیق گمراه شده است، گمراه شدنی شدیده. و الله سبحانه و تعالی در سوره نور آیه 51 میگوید: انما كان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا. معنای آیت چیست؟ الله سبحانه و تعالی میگوید که هر آینه سخن مؤمنین همچنین است که زمانی که آنها را دعوت کرده می شود به سوی الله و رسولش تا که حکم در بینشان به حکم الله و رسولش کرده شود، میگویند که ما شنیدیم و اطاعت کردیم. این آیت رو اگر به عباره دیگر فهماتر بگوییم، انسانهای مؤمنین و مؤمن زنها کسانی هستند که زمانی که یک مشکلی در بینشان به وجود می آید، دیگر مؤمنان بگویند بیایید ما این مشکلی شما را به حکم الله و رسولش حکم میکنیم، قضاوت میکنیم. مؤمنین کسانی هستند که میگند تمام ما شنیدیم، اطاعت کردیم، راست میروند و به حکم الله حکم میکنند. اما منافقین کسی است که وقتی که حکم الله و حکم رسولش را میشنوند بدنشان میلرزد. و اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرة. و الله سبحانه و تعالی در سوره نساء 65 میگوید: فلا وربک فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. قسم بربت ای محمد، مؤمن نمیشوند تا زمانی که تحکیم بکنند، حکم بکنند، قضاوت بکنند، سود بکنند، مشکلی خود را، آن مشاجره که در بینشان شده است، به حکم الله، به حکم تو و به حکم الله. و بعد از حکم به حکم تو حکم کردن، بعد از اینکه مشکلی را، پرابلمی که در بینشان بود، به حکم تو حکم کردن و قضاوت کردن، در انفسشان، در نفسشان هیچ حرج، ناراحتی به وجود نیایند. از قضاوت تو هیچ ناراحتی به وجود نیاید. و یسلموا تسلیما، به 100% تسلیم شوند. و البته علما از این آیت سه چیز را ذکر میکنند. اولا میگویند مؤمن، یعنی مسلمان کسی است که به حکم الله حکم میکند. یعنی هر کسی که به حکم الله حکم نکند، به غیر حکم الله حکم میکند، کافر است. اولا. دوم، مسلمان کسی است که بعد از حکم الله در بالش قائم شدن، مثلا یک کس دزدی کرد، دستش رو بریدند، باید بعد از دستش رو بریدن به دلش ناراضگی نکند، حرج نکند، خفگی نکند، بلکه خرسند و راضی باشد، تسلیم حقیقی بشود، که این مؤمن واقعی است. درجه اول مسلم بود، به حکم الله حکم کردن، این مسلمان است. و بعد از این 100% ҳаминро бе ягон ҳараҷ, бе ягон хафагӣ қабул кардан, ин муъмин аст ва ҳар касе ки 100% таслим мешавад, ин муҳсин аст. Дараҷаи муслим, муъмин, муҳсин дар ҳамин оят зикр шудааст. Ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ояти дигар зикр мекунад ва мегӯяд: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. سورة نساء 59 мегӯяд: эй ононе ки имон овардаед, Аллоҳро итоат бикунед, Расул Аллоҳро итоат бикунед ва он касоне ки улуламри шумо ҳастанд итоат бикунед. Уламо дар тафсири улуламр мегӯянд: уламо валиуламре ки мусалмон бошад, яъне подшоҳе ки мусалмон бошад, ба ҳукми Аллоҳу расулаш ҳукм мекунад, ҳаминро ҳам итоат бикунед. Аммо на имрӯза мурҷиаҳо, ки тамоми подшоҳҳои демократиро валиуламр мегӯянд. Албатта, валиуламри онҳо аст, аммо валиуламри мусалмонҳо нест. Пас فإن تنازعتم في شيء, эй муъминон, агар дар байнатон ягон низоъе шуд ё дар ягон чиз низоъу ихтилофе кардед, ҳамун мушкилиро, ҳамун низоъ карда чизро ба куҷо гардонед? إلى الله ورسوله, ба Аллоҳу расулаш гардонед, агар имон ба Аллоҳ ва ба рӯзи қиёмат дошта бошед. Яъне мушкилии худро ба Аллоҳ, ба ҳукми Аллоҳу расулаш ҳукм бикунед. ذلك خير وأحسن تأويلا, ин барои шумо беҳтар аст ва беҳтарин таъвил аст. Ва инчунин дар сураи Оли Имрон ояти 3 омадааст, ки Аллоҳ мегӯяд: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Аллоҳ субҳана ва таъала мегӯяд: эй Муҳаммад, ба ҳамон мардум бигӯ, ки агар Аллоҳро дӯст бидоред, ба ман пайрав шавед, Аллоҳ шуморо дӯст медорад. Яъне чӣ қадаре ки ба суннати Паёмбар са салам даст занед, ҳамон қадар Аллоҳ шуморо дӯст медорад. Ва инчунин дар сураи Нур ояти 47 омадааст: ويقولون آمنا بالله والرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Мегӯянд, ки имон овардем ба Аллоҳ ва ба расулаш. Баъд аз ин ки имон овардем мегӯянд, як гурӯҳи аз ин иморданашон рӯй мегардонанд. Баъд аз имон овардем гуфтанд, боз рӯй мегардонанд як гурӯҳ баъд аз имон оварданашон. وما أولئك بالمؤمنين, инҳо муъмин нестанд. Яъне баъд аз ин ки рӯй мегардонанд, инҳо муъмин нест. Пас аз ҳамаи ин оятҳое, ки мо ба шумо баён намудем, истифода карда мешавад, ки ҳар касе ки инқиёдро анҷом надод, амалро анҷом надод, итоати Аллоҳу расулашро анҷом надод, инқиёдро тарк кард, ин инсон мусалмон нест, кофир аст ва мусалмон нест, муъмин нест. بارك الله فيكم وحياكم الله وبياكم. Бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва بإذن الله дар ҳалқаи оянда боз ба шумо боқимонда аз масоиле, ки тааллуқ ба шарти сиҳати ҳафтуми لا إله إلا الله الانقياد дорад, баён хоҳем намуд. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва аз Аллоҳ субҳанаху ва таъала металабем, ки ҳамаи моро муъминин ва муваҳҳидинро, إن شاء الله سبحانه وتعالى, муслиминро аз ҷумлаи амалкунандаҳо.